рӯй надорад, ба вай чаман ҳайф аст. Диле ки ишқ надорад, ба вай бадан ҳайф аст. Саре ки саҷда надорад, ба вай кафан ҳайф аст. Қасам ба номи Аллоҳ, марди бенамоз се қабат сон ҳайф мекунад. Садқи се ҳамун қабати сон шавад, 20 метр, 20 метр кафан ҳайф мекунад. Ӯ бадбахт хатар ҳамун либосҳои бенамозаш гум кунед, садқи кафан шавай. Садқи ҳамун хел мардуме ки тобут айвай безор аст. Тобуте ки марди бенамоз, зани бенамоза бор мекунанд, тобут фарёд мезанад: «Худовандо, ман безор ҳастам аз ин марди бенамоз». Малоика намеяд наздаш. Имрӯз марди тоҷик, зани тоҷик намоз намехонад. Модаромон мӯи сараш қайчи, ай мард фар надорад, бо мега: «Мара ҷаноза кунед». Садқи ҷаноза шави ту. Дар зиндагиш эзор надора бечора модармон, сараш вич бо мурдак, бо мулои ахмақ ӯро гора мекунад. Русия, ту мулои ахмақ, ту беномус, ту масхара карди Қуръона. Худованд мега, чӣ мега? Ё айюҳа аллазина оману